дар ай-лигаи Ҳиндустон се нафар бозингарони Тоҷикистон Нуриддин Давронов, ҳамчунин Нозим Бобоҷонов ва Комрон Турсунов ҳунарнамоӣ мекунанд. Дастаи Трауи Комрон дар зинаи панҷуми ҷадвали мусобиқот қарор дорад. Реали Кашмири Нуриддин Давронов дар зинаи чорум ҳафтаи гузашта маҳз Комрон Турсунов тавонист ки ба дарвозаи дастаи Нерока як тӯб ба сама расонад. Мо аз ҳамин ҷо ҳоло шурӯъ мекунем. Комрон дар ҳар як бозии Трау ба майдон меояд ва 90 дақиқа бозӣ мекунад. Албатта мавқеаш дар дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам хеле устувор аст ва ин голи зебое ки мезанад маҳз дар дақиқаи давум бозингари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Комрон Турсунов ба самар мерасонад. Бозие ки бо Нерока дар сафар буд бо голи задаи Комрон Турсунов боз мегардад. ҳоло як бори дигар бубинед. Ҳарчанд ин бозӣ баъдан бо хатоҳои дағали муҳофизатгарони дастаи Трау баргузор шуд ва ҳоло Флетчер инҷо голи ҷавобиро мезанад дар дақиқаи 38-ум. Сипас дар ин вохӯрӣ боз як ҳолати дигар буд ки футболбозони дастаи Трау метавонистанд бо гол анҷом медиҳанд, аммо зарбаҳои пеналтиро ба Комрон бовар намекунанд ва Фернандо чунин зарбаро бо гол ҷамъбаст карда натавонист. Сипас дар дақиқаи 90-ум Флетчер голи дуюмашро дублашро зад ва дар дақиқаи 6-уми вақти иловашуда Кровпи ё худ Кпорви голи сеюми дастаи Нерокаро ба дарвозаи Трау зад. Комрон Турсунов бошад ҳанӯз голзаниҳояш хеле зиёд аст ва голи 6-умро дар ин лига ба самар расонидааст. All of a sudden he gets the ball.